алайкум бародаро. Боз як проекти беҳтарин ошхона анҷомхона. Надидед бародаро? Яна фундамиш баландиш 40 сантиметр ай, паҳмиш 30 ай, 10 ратсими блок задагӣ ай, 10 та. Яна кафои биноем 10 та кафошта, 11 та пешта. ҳозир мо мерем пеш ҳамин сохтмон ва шумо гап медоред чӣ қадар симент блок задагӣ, чӣ қадар симент рафтагӣ. Ина бари симент блок, ҳамин симент блок чиндагира бараш. Ана ин пешрӯяша бародаро. Тамошо кунед. Evde 715 симент блок даъми рафтагӣ, дарозиш 11 метр, паҳмиш 5 метр, 2 комната. Инаи даруни ҳамин ошхона паҳмиш 5 метр, дарозиш 8 метр. 715 симент блок рафтагӣ, дар фундаминаш 16 қоб симент рафтагӣ, дар танаи ҳамин даҳи блокҳо 8 тай дига. Яна дигари комнаташ иш 5 ба 3 ай. Ина бародаро тамошо кунед. Беҳтарин проект ай. Наҷашта нами ошхонашта чакдону ва дегу дигаш меша. Беҳтарин проект ай. тамошо кунед бародаро. خیلی проекту фақат дар қишлоқҳо мешавад. Ина бародаро беҳтарин устоҳои устора мебинед. река занестанд. беҳтарина. беҳтарин устоҳои ҳамин қишлоқанд. ина бародаро тамошо кунед. ҳанаи шаболош шифри холӣ мешавад. анаи шабоша болоша айтауш паталог мешавад. хона ба мо мехелгӯ паталог мешавад. ина тамошо кунед. анаи треза паҳмиш 1.20, баландиш 1.30 бародаро. сеснапояс рехтагӣ нест, болотирезада уголок мондагӣ. ина даҳани дараш там уголок мондагӣ. ма трезаи ошхона шавам хела. бародаро проекта дидем. хайр то видеои навбатӣ ба қарибгӣ проекти беҳтарин дига дар ҳамин канал барам сиёнка мекунем. пешкаш шумо мекунем бародаро. хайр дар амони худо бошед. аз ҳамин канали чигифтӣ дур набошед.